Ассалому алайкум, духтарако, арусако, марҳамат. Мо барои шумо духтои новинка, ин материалҳои тоза, ҳамаш молҳои Дубай пешниҳод мекунем. Марҳамат, арусакои зебо. Мадина! Як ханда кӯ? Як ханда! Як ханда куне гул, як ханда куне гул, як ханда куне гул, лаби хандоната садқа, эғонча даҳон зираи дандоната садқа. Як ханда куне гул, як ханда куне гул. Хушрӯшидаи шаҳзода, ай дугонаи шаҳвода, лек хушрӯгӣ дорим аз ин чашмонда.